Инсоният тӯли ҳазорсолаҳо зери ҳукмронии динҳои яктопарастӣ зиндагонӣ карданд ва тӯли 4000 соли охир инсоният зери ҳокимияти се дини асосии иброҳимӣ зиндагонӣ дорад. Дин ҳеҷ гоҳ инсониятро зери хатар нагузоштааст. Дар асл дин ҳама вақт ба инсоният арзишҳои олии ахлоқӣ тақдим кардааст, ки ҳам муъминон ва ҳам кофирон дар ин бора ҳеҷ шубҳае дошта наметавонанд. Дин ҳама вақт асоси рушди тамаддунҳои гуногун ба ҳисоб мерафт, ҳатто то ба андозае ба назар мерасад, ки тамоми некиҳо дар рӯи замин бо шарофати ҳукмронии ин динҳо пайдо шуданд. Дин асоси назарияи маърифатӣ, рафторӣ ва арзишҳо ба шумор мерафт, ки ба манфиати инсоният дар рӯи замин хидмат кардааст. Кишварҳое, ки ин динҳои якахудоиро пазируфтанд, то ба имрӯзҳо гуногунии фарҳангӣ, ки ба ҳампешагонашон мувофиқ ҳастанд, намоиш медиҳанд ва ба онҳо дар асоси шартҳои ҳамон динҳои якахудоӣ пайравӣ мекардаашон боми муҳофизатӣ фароҳам меоранд. Ҳоло як аср ҳам нашудааст, ки баъзе давлатҳо ба атеизм наздик шуданд, вале новобаста аз ин инсоният дар тӯли ин муддат то ба дами нобудшавӣ қарор гирифтааст. Инсоният дар тӯли таърих аз атеизм дида тартиби хатарноктареро намедонист. Қатли ом кардан дар гулакҳои собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ зери роҳбарияти атеист Ленин, наслкушӣ аз дасти немисҳои фашистӣ, тозакунии қавмӣ зери роҳбарияти атеист Полпот, ки қариб чаҳори яки аҳолии Камбоҷаро қир кардааст, қатли оми 52 миллиони аҳолии Чин ба истилоҳ дар инқилоби фарҳангӣ зери роҳбарияти Мао Цзэдун, пайдоиши иттифоқи ҷангиёни атеистон дар Аврупо, ки боиси бастани зиёда аз 42 ҳазор муассисаҳои динӣ, калисоҳо ва масҷидҳо, инчунин боиси куштори ҳазорҳо нафарони ботақво гаштанд. Ҳамаи инҳо ҷуз тақсимоти ошкорои атеистӣ чизи дигаре нестанд. Ду ҷанги асосии ҷаҳонӣ, Ҷанги Якуми ҷаҳонӣ ва Ҷанги Дуюми ҷаҳонӣ, ҳарду ҷангҳои бехудоён буданд. Ин ду ҷангҳои ҷаҳониро ақидаҳои атеистӣ ва хаёлатҳо оиди насли поки инсонӣ ба ҳаракат дароварданд, ки дар натиҷа 5 фоизи аҳолии ҷаҳон нест карда шуд ва ҳам давлатҳои ғолиб, ҳам давлатҳои мағлуб сатҳи тараққиёташон то ба андозаи се яки аср ба қафо партоб шуданд. Иттиҳоди файласуфон ҳатто дар маркази Париж як зарфи пешобро ҳамчун рамзи анҷоми тараққиёт ҷойгир карданд. Ҷангҳои атеистӣ арсонҳои яроқҳои атомиро баъди худ боқӣ гузоштаанд, ки қобилияти чандин маротиба нест кардани инсониятро дар рӯи замин дорад. Хондани соддатарин таърихи ҷангҳои асри бист то чӣ андоза ҳақир будани атеизмро нишон медиҳад. Тафаккури инсоният аллакай инро хуб дарк мекунад, ки ҳар як хурдтарин низои ҳарбии навбатӣ комилан метавонад, ки то бо нобудии кулли инсоният дар рӯи замон бурда расонад. Ин чизест, ки мо аз атеизм гирифтем.